мухтор солиев ронанда аст. Вай сокини 48 солаи ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошад. Чанд муддат пеш кормандони бонки Эсхата ба ӯ занг зада хушхабар доданд. ӯ яке аз ғолибони аксияи ҳамқадами замон гардидааст. ҳамкори ӯ бо бонки Эсхата беш аз 10 сол аст. мухтор солиев мизоҷи доимии бонк буда аз хизматрасониҳои ин ҷо истифода мекунад. аз моҳи сентябр инҷониб бо намуди пардохти ғайринақдӣ сару кор мегирад. ман чандин сол аст ки аз амин хизматҳои бонки Эсхата истифода мебарам. дар вақтое ки бачаҳом дар Русия студент буданд, донишҷӯ маблағ зарур мешуд, ба қарз ба фоизҳои паст маблағ мегирифтанд. вақте ки онҳо тамом карда кору фаъолият бурдоштанд дар шаҳри Русия, бо ҳамин инҳо кор ихтироъ карданд, ҳам маблағ ки зарур аст мегузаронанд, бемалол бе ягон хел вай мамоният рафта гирифтан мумкин аз ҳамин ваҳо банкоматҳои бонки Эсхата. ду фарзанди мухтор солиев дар федератсияи Русия аст. яке донишҷӯ буда, дигаре духтур мебошад. фарзандон маблағро аз Русия ба Тоҷикистон тариқи ғайринақдӣ интиқол медиҳанд, чунки падарашон соҳиби корти бонки Эсхата мебошанд. маҳз гирифтани маблағ тариқи ғайринақдӣ боис гардид ки мухтор солиев имрӯз яке аз иштирокчиёни давраи сеюми аксияи ҳамқадами замон гашт. аммо то ба даст гирифтани сертификат бовар надошт ки вай ғолиб аст ва соҳиби 900 сомонӣ маблағ мегардад. ман моҳи сентябр гирифта будам корти худро. ба ҳамин корт 7-8 маротиба маблағ интихоб шуд аз Русия. дина корманди Эсхата занг заданд ки шумо яво банк бид, шумо ҳам ба бозӣ ки ҳамун корт ба инҳо вай кардагӣ ғолиб гардидед. хай акун бориам вай неюд, мисол хай ба қавли русо як омада вай кардам де давирай перевирай мегӯд русо биё мана ҳозир шумо ҳамиҷанда мана кормандони банк табрик карданд. субҳи имрӯз сани 29 октябр кормандони бонки Эсхата ба 100 нафар ғолибони давраи сеюми аксияи ҳамқадами замон 900 сомонӣ маблағ ва сертификати онро тақдим намуданд. 3 нафари онҳо аз бинои асосӣ тӯҳфаҳоро ба даст оварданд. боз як нафари дигар Юсупова Наргиз Муродовна соҳиби сертификат ба маблағи 900 сомонӣ гаштанд. он касро низ табрик мекунем. мақсад ва ҳадафи аксия аз он иборат аст ки рушд ва равнақ додани хизматрасониҳои ғайринақдӣ буда кори халқро, яъне ки кори мизоҷони бонки Эсхатаро осон кардан мебошад. акнун мизоҷони мо метавонанд аз хона, аз ҷои кор, аз берун бо истифода аз барномаҳои махсус, яъне ки бо барномаи Эсхата онлайн, бо барномаи Сбербанк онлайн, бо воситаи сомонаи бонк маблағи интиқоли худро ба ҳисоби худ ва ё корти худ гузаронанд ва ба бонк наомада аз он истифода кунанд. аксияи мазкур аз моҳи июл оғоз шуд. то имрӯз 3 марҳилаи он ҷанба аст ва ғолибон соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд. ғолибони давраи аввал 100 нафар соҳиби 300 сомонӣ, давраи дуюм 100 нафар соҳиби 600 сомонӣ ва марҳилаи сеюм ки имрӯз ҷанбаст гардид 100 нафар соҳиби 900 сомонӣ шуданд. инак давраи чорум оғоз гашт ки тӯҳфаи асосӣ, яъне ки бурди асосӣ автомобил ва 12 нафар метавонанд соҳиби 10 000 сомонӣ, яъне ки ҷамъоҷам 120 000 сомон гарданд. ба ҳар як мизоҷон, яъне ки бурдборӣ хоҳонем аз хизматрасониҳои бонки Эсхата истифода кунанд, ба воситаи корт ва ё ҳисоби худ ҳамин интиқоли маблағро ки баробар ва ё зиёда аз 5000 рубли русӣ мебошад гиранд ва соҳиби купонҳо шаванд ки ин купонҳо дар бурди асосӣ, яъне ки автомобил ва тӯҳфаҳои пулӣ иштирок мекунанд. аз ин пас давраи ниҳоии аксияи ҳамқадами замон шурӯъ мешавад. он то 15 ноябр давом мекунад. тӯҳфаи асосӣ автомобил мебошад. ҳамчунин 12 нафар ғолибон 10 000 сомонӣ маблағ ба даст меоранд. барои ин танҳо интиқоли маблағ тариқи ғайринақдӣ бояд сурат гирад. ҳадафи асосии ташкили аксия ин рушди хизматрасониҳои ғайринақдӣ мебошад. зуршимов Нушкур ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.